6 кӯҳнаварди Русро ки дар кӯҳҳои Помир дучори мушкил шуданд, рӯзи 6 август ҳамроҳи 4 узви Шӯрои рушди сайёҳии Тоҷикистон тавассути чархбол ба Душанбе оварданд. дар ин бора ба хабаргузории русии РИА Новости роҳбари ин Шӯро Давлат Ҳабибов хабар дод. ӯ ҳамчунин хабар дод ки дар кӯҳҳои Помир ҷустуҷӯи ҷасади кӯҳнаварди ҳафтум аз ин гурӯҳ Александр Маслов Идома Дорад. Маслов рӯзи 26 июл ҳангоми фатҳи қулъаи Сент-Экзюпери аз кӯҳ афтод ва ҳалок шуд. баъди он ҳодиса кӯҳнавардони боқимонда дархости кӯмак карданд ва рӯзи 14 август 4 узви Шӯрои рушди сайёҳии Тоҷикистон дар чархболи қушунҳои марзбонӣ барои наҷоти ин кӯҳнавардон рафтанд, вале мутаассифона чархболи онҳо дар ҳудуди мавзеи Пойи Мазори ҷамоати рованди ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳангоми нишастан ба рӯи пирехи хирсон дар дараи Абдуқаҳор суқут кард. бар асари садама як нафар халабон яъне пилоти чархбол ҳалокат расида, 4 узви Шӯрои сайёҳӣ аз ҷумла Ҳабибов ҷароҳат бардоштанд. Акмал Усмонов дар фейсбук хабар дод ки халабони ҳалокшуда Сергей Тютин мебошад, ки дар Душанбе ба дунё омада як умр дар авиатсияи тоҷик хидмат кард. ба навиштаи муаллиф, Тютин ягона пилоте буд ки иҷозатномаи парвоз дар баландиҳои кӯҳистони Помирро дошт. Давлат Ҳабибов дар суҳбат бо РИА Новости нақл кард ки баъди суқути чархболи онҳо ҳамроҳи 6 кӯҳнаварди рус поин фаромаданд. онҳоро сипас то шаҳраки Ванҷ оварда, баъд бо чархболи қушунҳои марзбонӣ ба Душанбе оварданд. чархболҳои ниҳодҳои қудратии Тоҷикистон баъзе вақт барои амалиёти наҷот, аз ҷумла наҷоти кӯҳнавардон дар кӯҳҳои Помир истифода мешавад. тақрибан ҳамаи чархболҳое ки дар Тоҷикистон мавҷуданд кӯҳнаву фарсуда буда аз замони Иттиҳоди Шӯравӣ ба мерос монданд.